аз ҳамаи бародарону хоҳарон ва касоне ки ҳамин наворро мебинанд хоҳиш мекунам ки ҳадди ақал 1 дақиқа тамошо кунед. иншоаллоҳ ҳар он чизеро ки шумо мебинеду фикр мекунед ки ин чизҳо ҳақиқат дорад, барои шумо маълумот медиҳам. ва шумо на ин ки шумо балки бисёре мусалмонҳо инҳоро мебинаду мегӯяд ин қудрати худованд аст ва муъҷизаи худованд аст. бале дӯстони азиз, қудрат ва муъҷизаи худованд бениҳоят бисёр аст, ҳатто ҳисоб карда наметавонем. пас як лаҳза вақти худро ҷудо кунед, иншоаллоҳ дар ин бора маълумот хоҳед гирифт. салому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корбони Умр. албатта мо мусалмонҳо ҳар вақте дар саҳифаҳои иҷтимоии интернетӣ бисёр сабтҳо ҳаст, бисёр наворҳо ҳаст ва бисёр расмҳо ҳаст ки ҳангоми ӯ расмҳоро дидан фикр мекунем ки ин ҳақиқат дорад ва ба худ мегӯем муъҷизаи худоро бин, қудрати худоро бин. бале, муъҷиза ва қудрати худованд зиёд аст, хеле зиёд. мо ҳисоб карда наметавонем. ҳамин расмеро ки шумо дида истодаед, ин расм расми сохта ҳаст. сохта яъне чӣ? ман ин расмро дар Одноклассник дида будам ва дар Фейсбук низ дидам. ва ба ин расм бо диққат нигаред, бинед ки дар ин ҷо як чашмро болои чашм гузоштаанду ҳамон чашми чап яъне ки нест. шумо ба ҳамон лаб ва чашме ки нест аҳамият диҳед. Бо диққат нигоҳ кунед, бинед ки ҳамин лабро бурида болои ҳамон чашм гузоштаанд. бале, бисёри шумо фикр мекунед ки шояд ин кори ман бошад, аммо не. валлоҳи ман инро дар Одноклассникам дидам, дар Фейсбукам дидам ва гирифта хостам ки баҳри шумо маълумот диҳам. ва бисёр расмҳо бовар накунед, барои оне ки ҳозир техникаву технология интернетӣ ва ҳар намуд монтажҳо бисёр шудааст ва ҳар хел сабту монтаж карда метавонанд. аз ҳамин сабаб ба ин чизҳо бисёр бовар накунед ва ин ҳама фотомонтаж аст ва кори сохтаи баъзе мардумон ва баъзе блогерон ва баъзе фотомонтажҳое ҳаст ки нисбати мо бо шумо чунин расм месозанд.